салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ва рақобатҳои даври даҳуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. рақобатҳои даври даҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум дар ҷадвал ҳарчанд ҳоло тағйироти ниҳоиро ба миён наовардааст, вале то бозии Парвозу Сардор тими Моҳир ба садри ҷадвал баромад. ҳоло дар мавриди рақобати дастаҳои Моҳир ва Шодмон ки бозии марказии давр буданд муфассалтар ҳарф мезанем. аввалин вохӯрие ки ба миён омад ин бозии дастаҳои ваҳдати шаҳри Ваҳдат ва сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ буд. дастаи ноҳияи Ҳамадонӣ ин мавсим тамоман бо омодагиҳои дигар ба майдон баромадааст. масалан мавсимҳои қаблӣ ин тим ба қатори дастаҳои заиф шомил мешуд, вале дар мавсими имсола аллакай дар 10 давр чорумин ғолибияти худро ба қайд мегирад. солҳои қабл ин даста маъмулан дар мавқеъҳои поёнии ҷадвал ҷой мегирифт, вале акнун ин тим шомили дастаҳои миёнаҳол асту мавқеъҳои мобайнии ҷадвалро моли худ сохтааст. ҳарчанд бозӣ бо Ваҳдат андаке мушкилтар буду ҳар ду тараф рақобати баробарро нишон доданд, аммо билохира сарҳадчӣ Ваҳдатро шикаст доду 3 имтиёзро моли худ кард. бозии серголтарини давр ин миёни тимҳои Сароикамари 5 ва Нораки шаҳри Норак буд. бозӣ дар майдони Сароикамар шуду мизбонон ягон хел раҳму шавқатро барои меҳмонон равон надиданд. дар ниҳоят Сароикамар тавонист тими Норакро бо ҳисоби бузурги 7-2 шикаст бидиҳад. ин тим дар 10 давр ҳаминак панҷумин ғалабаи худро истиқбол гирифту мавқеи панҷуми ҷадвалро моли худ кард ва акнун азми як зина паридан ва ҳамроҳ шудан ба топ 4 дастаҳои ҷадвалро мекунад. бозии дастаҳои Сомони Данғара ва саразми шаҳри Панҷакен низ яке аз бозиҳои марказӣ буд. ин ба он хотире буд ки ба симати сармураббигии дастаи мазкур пеш аз ин рақобат Мубин Эргашев омада буд. сараз баъди оғози мавсими номуваффақ аз Раҳматуллоҳ Фузайлов ҷудо шуд ва ба ҷои ӯ дар ин вазифа Мубин Эргашевро даъват намуд. мураббии таҷрибадори кишвар дар бозии аввал аз ҷониби мухлисон як нав имтиҳон мегузашт. Сомони Данғара имсол дар майдони худаш қариб ки шикастнопазир аст ва саразми навру ба эҳёпой гузоштаро нагузошт ки ин анъанаи онҳоро хотима диҳанд. аз ин рӯ Сомон ҳатто ба дарвозаи худ гол сар надод ва имкони 2 гол ба самар расониданро пайдо намуд. ин буд ки бо ғалабаи навбатӣ дастаи мазкур мавқеи чоруми ҷадвалро барои худ мустаҳкамтар сохт. дастаи рангон ҳоли ҳозир дастаи дӯстдоштатарини ман дар лигаи якум ба ҳисоб меравад. ин ҳам ба хотири он аст ки ин тим дар аввалин мавсими худ ба дастаҳои пуртаҷриба ба қавле гардан намедиҳад. тасаввур кунед дастаи навкор ҳоли ҳозир дар мавқеи сеюми ҷадвал болотар аз Сомони Данғараву Сароикамару Шодмону дигарҳо меистад. дар 10 даври рақобатҳо онҳо 5 ғалабаву 2 мусовию 3 мағлубият ба қайд гирифтанд ки ин беҳтарин нишондиҳанда миёни дастаҳои навкори чемпионат мебошад. аз ин рӯ бозӣ бо Мастшоҳи Мастшоҳ барояшон мушкил сипарӣ нашуд. онҳо тавонистанд дастаи навкори дигарро бо ҳисоби бузурги 4-0 дучори шикаст созанд ва мавқеи худро дар ҷадвал мустаҳкам намоянд. хулас ана ҳамин гуна паёмадҳо дошт даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ки бароятон рӯшанӣ андохтем. акнун ба қисмати шаҳри бозиҳои сабтшуда мегузарем. бозии дастаҳои Моҳири Ёвон ва Шодмони Ҳисор гуфтем аз бозиҳои маркази диққат дар даври даҳум буд. аслан ҳар бозиҳои дастаи Моҳир дигар шомили рақобатҳои марказӣ мешавад, чун ҷаззобияти ишғолкунии мавқеи аввал миёни ин даставу тими Парвоз рӯз то рӯз зиёдтар мегардад. Шодмони Ҳисор ҳам баъди 1-2 бозиҳои номуваффақ оҳиста оҳиста ба мавқеъҳои поёнӣ ҳаракат мекунад. аз ин рӯ Шодмонро баргашташ ва Моҳирро пешрафташ мухлисонро ба майдон меорад. бозӣ аз рӯи интизориҳо шуд. ҳар ду тараф рақобати арзанда нишон доданд. Моҳири Ёвон дар майдони худ имкониятҳои бештар дошт, вале ҷавобҳои дастаи Шодмон ҳам арзанда буд. аз ин рӯ гуфта наметавонем ки Моҳир ба осонӣ бар Шодмони Ҳисор ғалаба ба даст овард. хулас бозии мазкур аз ҷониби ҳамкорони мо мавриди таҳлил қарор гирифтааст ва имконият аст ки якҷо тамошояш намоем. дар доираи даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум варзишгоҳи Химики ноҳияи Ёвон пур аз мухлис гардида буд, чунки дар доираи даври мазкур дастаи Моҳир дар майдони худ дастаи Шодмони шаҳри Ҳисорро пазируфт.
дастаи шодмон дар рақобатҳои охири доиркардаи худ он қадар омори хуб надорад. Шогирдони Аҳлиддин Турдиев дар охирин бозии худ аз ҷониби Сарҳадчӣ мағлуб гардиданд, ки ин бохт ба мавқеи онҳо дар ҷадвал таъсир расонид. мизбонон бошанд то ба ин дам шикастнопазиранд ва ин рақобат низ имконияти хуб буд то соҳиби имтиёз шаванд. дар нимаи аввали дидор қисмати зиёди вақт тӯб дар идораи мизбонон буд ва ҳуҷумҳои хавфнокро бештар созмон медоданд. бояд қайд намуд, ки Шоҳинбоев беҳтарин нишонзани мавсими ҷорӣ дар Лигаи Якум дар бозии қаблӣ ҷароҳат бардошт ва набудани ӯ дар ин рақобат ба куллӣ эҳсос мегардид. Анушервон Мирзозода беҳтарин имконият дошт то сурхпӯшҳоро ба пеш барорад, вале баъди зарбае ки ҳамлагари дастаи Шодмон анҷом дод, тӯб ба тири дарвоза бархӯрда аз майдон берун гардид. дар ҳуҷуме ки аз ҷониби бозингарони дастаи Моҳӣ роҳандозӣ гардид, Ҳоҷиакбар Холмуродов бо истифода аз маҳорати инфиродии худ тӯбро ба дарвоза ворид кард, вале ҳангоми қабули пас ин ҳамлагар дар ҳолати офсайд қарор доштаасту голашро Шаҳбоз Зардов ба инобат нагирифт. дар нимаи аввали бозӣ ҳарчанд дигар имкониятҳои голзанӣ низ аз ҷониби ҳарду даста созмон дода шуданд, вале бо гол ба анҷом нарасиданд ва қисми аввал бе кушодани ҳисоб ҷамъбаст гардид. дар қисми дуюм ҳам соҳибони майдон ва ҳам сурхпӯшҳо тавонистанд тӯбро вориди тури дарвозаи якдигар кунанд. ҳисоби бозиро Авазбек Қамчинов дар дақиқаи 50-уми дидор боз кард. тӯб баъди расиш ба пои дифоъгарони сурхпӯшҳо рост ба самти ҳамлагари дастаи Моҳир омад ва онро ба кунҷи рости дарвоза равон намуда дастаашро ба пеш баровард. барои меҳмонон ин гол сабаб шуд, ки фаъолтар шаванд ва идораи бозиро бештар ба дасти худ гиранд. бо гузораи 2 дақиқа сурхпӯшҳо ба голи мизбонон ҷавоб гардониданд. Абдуқаюм Фузайлов аз вазъияти стандартӣ тавонист зарбаи хеле хуб иҷро намуда ҳисобро баробар кунад. дар идома низ дастаҳо бозии баробар нишон доданд, вале бахт ба бозингарони дастаи Моҳир омад карду дар дақиқаи 83-уми майдондорӣ онҳо як маротибаи дигар ба пеш баромаданд. аз дарҳамубарҳамие ки дар дохили ҷаримагоҳ ба амал омад, Авазбек Қамчинов тавонист фурсати зарбазанӣ пайдо карда голи дуюми хешро ба ҳадаф расонад. бозингарони дастаи Шодмон хеле талош карданд то таносубро баробар кунанд ва имкониятҳои хеле хуби голзанӣ ҳам доштанд, вале тӯб ба дарвоза ворид нагардиду онҳо дар доираи ин давр ноком шуданд. дастаи Моҳир дар доираи даври даҳум дастаи Шодмонро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намуда мавқеи худро дар ҷадвал мустаҳкамтар кард. акнун ба натиҷаи умумии бозиҳои даври даҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум назар меандозем. гуфтем, ки Ваҳдат дар майдони худ аз дастаи Сарҳадчӣ бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд.
дастаи моҳир бошад дар майдони худ дастаи шодмонро қабул кард ва ин бозии марказии даври даҳум буд ки дар ниҳоят дастаи моҳир тавонист ба дарвозаи дастаи шодмон 2 гол бизанад ва дар ҷавоб дастаи шодмон ҳам ба 2 голи моҳир ба 1 гол ҷавоб гардонид, вале барои мусовӣ ё ғалаба кардан барои дастаи шодмон ин ҳисоб басанда набуд. моҳир дастаи шодмонро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. дастаи сарои камар бошад дар майдони худ дастаи норакро қабул карду ба дарвозаи онҳо голборон намуд. билохира дар таблои майдони дастаи сарои камар ҳисоби 7-2 бар нафи дастаи сарои камар пайдо шуд. дастаи исфара ва душанбе бозии навбатии худро баргузор накарданд ва бозии мазкур ба таъхир гузошта шуд. дастаи сомон бошад дар майдони худ дастаи саразро қабул карду бо ҳисоби 2-0 шикасташ дод. дастаи рангон бошад дар майдони худ дастаи масчовро чӣ гуна дар боло ишора кардем бо ҳисоби 4-0 торумор кард ва бозии дастаи сардор ва парвоз имрӯз баргузор шуд ки ҳафтаи баъдӣ дар барномаи баъдӣ имкон аст дар мавриди ин бозӣ фарохтар ҳарф занем. ҷадвали умумии чемпионат баъди даври даҳум ба таври зайл аст. чӣ гунае ки гуфтем дастаи моҳир бо 25 имтиёз ба мавқеи аввали ҷадвал баромад ва дастаи парвоз бошад то бозӣ бо дастаи сардор дар мавқеи дуюм бо 24 имтиёз боқӣ мемонад. дастаи рангон бошад то ин марҳила 17 имтиёз ҷамъоварӣ кард ва дар мавқеи сеюми ҷадвал ҷой гирифтааст. дастаи сомони данғара ҳам баробари дастаи рангон 17 имтиёз дорад, вале таносуби имтиёзҳои дигар дастаи сомонро ба мавқеи чорум фаровардааст. дар таҳхонаи ҷадвал бошад аниқтараш дар мавқеи 13-ум дастаи норак бо 4 имтиёз месад ва дастаи саразми шаҳри панҷакем бошад бо 3 имтиёз дар мавқеи 14-уми ҷадвал қарор дорад. бозиҳои оянда айни даври 11-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат мегиранд. дастаи сараз дар майдони худ дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдатро қабул мекунад ва дастаи масчов бошад дар майдони худ дастаи сомони данғараро интизор аст. парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд бошад дар майдони худ бо дастаи исфара бозӣ дорад ва шодмони ҳисор бошад дар майдони худ дастаи сарои камарро интизор аст ки ин бозӣ ҳам шомили бозиҳои марказӣ ба ҳисоб меравад. хуб, душанбе бошад дар майдони худ дастаи рангонро интизор аст ва сарҳадчӣ бошад дар майдони худ бо дастаи моҳир мубориза мебарад. дастаи нораки шаҳри норак бошад дар майдони худ бо дастаи сардор мубориза хоҳад бурд. акнун ба рӯйхати нишонзанҳои чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум таваҷҷӯҳ кунед ки дар даҳр давр ба кадом бозингарон муяссар гардидааст ки голҳои бештарро ба самар расонанд. хуб, бозингари дастаи моҳир шоҳин боев бо 9 гол дар мавқеи аввали рӯйхат қарор дорад. бозингари дастаи сардор рустам давлатов бошад дар даҳр давр ба задани 7 гол даст ёфту мавқеи дуюми рӯйхатро моли худ кард. бозингари дастаи шодмон некрӯз зокиров бошад то ин дам 6 гол задааст ва шоҳаҳтам маҳмад исоев низ аз дастаи сомон дар даҳр давр ба задани 6 гол даст ёфтааст. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки онро ман фирдавси хурсанд бароятон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.